дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. нархи парастории кӯдакон дар буғчаҳои давлатӣ боло рафт. мақомот арзиши ранг кардани шишаҳои мошин дар соли 2024-ро эълон кард. ду омӯзгори шаҳри хуҷанд барандаи ҷоизаи илмӣ гардиданд. ниҳолпарварон ба мавсим омодагӣ мебинанд. дар шоҳроҳи байналмилалии Панҷакент айни ҳашари тозагӣ гузаронида шуд. дар Эрон 32 нафар дар иртибот ба ҳамлаи террористии шаҳри Кирмон дастгир шуданд. теъдоди қурбониёни заминҷунбӣ дар ҷопон ба 128 нафар расид. чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо моҳи майи соли ҷорӣ дар Абузаби баргузор мегардад. нархи парастории кӯдакон дар буғчаҳои давлатӣ боло рафт. ин ба афзоиши нишондиҳанда барои ҳисобҳо вобаста аст. аз 1 январи соли 2024 нархи парастории кӯдакон дар буғчаҳои давлатӣ ду нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё 144 сомонӣ муқаррар гардид. ин нарх барои шаҳрдории Душанбе, Хуҷанд ва Бохтар аст. дар манотиқи дигар нархи нигоҳбинии кӯдакон дар буғчаҳои давлатӣ 1,5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё худ 108 сомонӣ аст. маблағи нигоҳбинии кӯдак дар буғча бояд тариқи амонатбонк пардохт ва расид ба маъмурияти буғча пешниҳод гардад. хабар медиҳад Азия плюс. аз аввали соли 2024 дар Тоҷикистон нархи иҷозатномаи солона барои ранг кардани шишаҳои мошин боло меравад. иттилоъ медиҳад вазорати нақлиёт дар истинод ба раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. ба иттилои манбаъ, арзиши ранг кардани шишаҳои мошинҳои баъди соли 2005 истеҳсол шуда 344 сомонӣ афзоиш меёбад. дар Тоҷикистон сохтмони 317 километр роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ба нақша гирифта шудааст. дар ин бора вазорати нақлиёти Тоҷикистон хабар дода зикр кард, ки роҳҳо ба масофаи мазкур бояд таи 2 соли оянда сохта ба истифода дода шаванд. манбаъ ҳамчунин аз сохтмони 32 пул, 5 нақб бо дарозии беш аз 11 километр ва 7 долони зидди тармавӣ иттилоъ дод. қайд гардид, ки ҳоло 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи беш аз 13 миллиард сомонӣ амалӣ шуда истодааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни бозид аз хоҷагии ниҳолпарварии шаҳри Панҷакент бо рафти парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороишӣ шинос шуда. ба роҳбарияти он дастур дод, ки барои бунёди боғу токзорҳои нав, корҳои сабзу хорамгардонии ҳудуди шаҳру деҳот, шафати роҳҳо омодагӣ дида, аз ҳоло барои роҳандозии фурӯши ниҳолҳои ороишӣ тадбирҳои амалӣ андешанд. гуфта шуд, ки имсол хоҷагӣ беш аз 45 000 бех ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороиширо ба фурӯш мебарорад. садҳо нафар сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳашари тоза намудани ду тарафи шоҳроҳи байналмилалии Панҷакент айнӣ баромаданд. таври амидховар бо истинод ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент хабар медиҳад, зимни ҳашар, канор ва ҷойҳои паҳлӯи роҳ аз партовҳои гуногун тоза шуда, ҳамчунин минтақаҳои сабзгардонию ниҳолшинонӣ муайян гардиданд. барои тозаю озода намудани ҳудуди маҳалҳои иқоматӣ, канори роҳҳо минбаъд низ ҳашари тозагӣ идома дода мешавад. Эрон 32 нафар марбут ба ҳамлаи террористӣ дар Кирмонро боздошт кардааст. дар ин бора додситони ин вилоят Меҳдӣ Бахшӣ дар суҳбат бо расонаҳои эронӣ хабар додааст. гуфта мешавад, ки пас аз маросими таҷлил аз 4-мин солгарди шаҳодати генерал Сулаймонӣ дар Кирмон 16 бомба кашф шудааст. генерал ҳамчунин гуфт, ки дар як вилояти Эрон хонаи кашф шудааст, ки дар он ду бомбагузори маргталаб зиндагӣ мекарданд. дар он ҷо маводи тарканда барои истифода омода буданд, аз ҷумла тазмаҳои тарканда, изҳор дошт Бахшӣ. ёдовар мешавем, ки ҳамлаи террористӣ дар шаҳри Кирмон дар ҷанубу шарқи Эрон дар маросими мотам ба хотири 4-мин солгарди марги генерал Қосим Сулаймонӣ рух дод. бар асоси охирин маълумот шумораи кушташудагон ба 89 нафар расидааст, ки 12 нафари онҳо кӯдакони то 15 сола мебошанд. дар ин ҳодиса 284 нафар маҷрӯҳ шуданд. маълум гардид, ки таркишҳо ба таври фосилавӣ сурат гирифтанд. кормандони ҳифзи ҳуқуқ муайян карданд, ки ду халта бо маводи тарканда дар назди даромадгоҳи қабристони шаҳри Кирмон ҷойгир шудааст. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон.
تعدادی قربانیان زمین‌لرزه سنه یکم январи соли равон дар минтақаи нимҷазираи ното дар префектураи Исикаваи ҷопон ба 128 нафар расид, менависад хабаргузории Киодо. тибқи маълумоти охирон 560 нафар ҷароҳат бардошта, 222 нафари дигар бедарак шуда ҳисобида мешаванд. ёдовар мешавем ки силсилаи заминларзаи шадид дар ғарби ҷопон дар рӯзи соли нав рух дод ки қавитарин заминларза 7,6 баллро дар бар мегирад. дар маҷмӯъ дар давоми ин рӯз 87 пасларза ба қайд гирифта шуд ки қуввааш аз 2 балл зиёдтар аз рӯи ҷадвали ҷопон мебошад. бар асари ин офати табиӣ зиёда аз 1300 хона қисман ё пурра хароб шудааст. дар префектураи Исикава 66 000 хонавода беоб ва наздик 24 000 хонавода бебарқ монданд. дар макони ҳодиса 5400 нафар кормандони нерӯҳои худмуҳофизаткунанда фаъолият доранд. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. чемпионати ҷаҳонии ҷудо дар соли 2024 аз 19 то 24 майи соли ҷорӣ дар Абузаби баргузор мешавад. чемпионати ҷаҳон мусобиқаи асосӣ барои дарёфти роҳхат ба Олимпиадаи Париж мебошад. варзишгарони беҳтарин аз саросари ҷаҳон барои пирӯзӣ ва мустаҳкам намудани ҷои худ дар бозиҳои олимпӣ дар он иштирок менамоянд. ёдовар мешавем ки Тоҷикистон аз чемпионати ҷаҳонии ҷудо як медали биринҷӣ дорад. онро соли 2007 паҳлавони шинохта Расул Боқиев дар Рио-де-Жанейро сазовор гардида буд. хабар медиҳад Амид Хувар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.